мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷугон сипоснома барои саҳми азанда гузоштан дар рушди соҳаи тандурустии ноҳия, доштани масъулияти баланд дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ, қобилияти баланди ташкилотчигӣ, иҷрои сарвақтии дастури супоришҳо, муносибати худ бо беморону аҳолӣ ва ҷомеа, иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсӣ, Одинаи Заробидӣ, таҳлилгари маркази саломатии ноҳия, бахшида барои кормондаи соҳаи ва сипосномаи раиси ноҳияи Балҷугон сарфароз гардонида мешавад. Раиси ноҳияи Балҷугон Сафарзода Бахтиёрқадир. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Ҳолилова Манзура, ҳамшираи тиббии беморхонаи марказии ноҳия. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Бахтиёри Қурбоналӣ, бародари тиббии шуъбаи ҷарроҳии беморхонаи марказии ноҳия. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Исмоилов Исмоналӣ, мудири бунгоҳи тиббии деҳаи Холурчашма. бо ҳамин мазмун Рашидова Олуфта, момадояи маркази саломатии ноҳия. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Хайринисои Маҳмадалӣ, коргузори такси ноҳия. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Султонов Сафармуҳаммад, духтур Элиёгар. бо ҳамин мазмун Ҳукматова Занҷира, ҳамшираи тиббии беморхонаи марказии ноҳия. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Каримова Ҳамида, ҳамшираи тиббии беморхонаи марказии ноҳия. Марҳамат. бо ҳамин мазмун Шукронаи Сайфиддин, ташхисгари ташхисгоҳи маркази назорати давлатии санитария ва эпидемиология дар ноҳия. Марҳамат. муборак шавад. бо ҳамин мазмун Шокиров Шералӣ, мутахассис
Назнун Одинаева Шарофа, доктор асабшиноси беморхонаи марказии Нурмирзоеванд. сипоҳномаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ дар Ноҳия. Алиев Сайдухтор, бародари тиббии шӯъбаи ёрии тоҷикӣ дар Ноҳия. Баромад. бо ҳамин мазмун Ёқубов Зайнулло, бародари Қитлавӣ деҳаи Чорбоғ. бо ҳамин мазмун Абдулхайрова Каромат, Озодакор. бо ҳамин мазмун Саниева Сайҳат, ҳамшираи калони Шавқати